паҳлавон аз урдун абдуллоҳ аман муҳаммад миқдод ҳоло ба майдон меояд ва рақиби ӯ ман дар ин марҳила муайян нест. Ба ин хотир фикр мекунам худи ӯ ҳаминтар дастболо эълон мешаваду халос. ё на? ин аллакай марҳилаи баъдӣ аст. бале ба хотире ки дар марҳилаи аввал абдуллоҳ амон муҳаммад миқдод рақибе надошт ва интизор мешавем акнун ин рақобатро паҳлавони тоҷик дар ин ҷуфт куштӣ хоҳад гирифт. бале дӯстони азиз, акнун дар ин марҳила Кароматулло Ҳакимов номояндагӣ мекунад ҷумҳурии Тоҷикистонро ва Кароматулло Ҳакимов дар даври аввал дар муқобили рақиби худ аз Афғонистон куштин гирифта буд. албатта онҷо барош пирӯзӣ ба осонӣ ба даст наомада буд. ҳоло имтиёзи аввал, имтиёзи бадан аллакай барои ҳаракати якум ба Кароматулло дода мешавад. ягона бартарии Абдуллоҳ Амон аз урдун ин аст ки ӯ бо қувваи тоза ба майдон меояд. яъне дар марҳилаи аввал рақобат накарда буд ба хотири набудани рақибаш. ҳоло акнун дар ин дидор паҳлавони мо дар ҳолест ки қаблан як рақобат дошт ва қувваи ӯ сарф шуда буд дар он рақобат. мухлисону ҳаводорон ба хотири мардамои Кароматулло Ҳакимов. ҳоло паҳлавони мо имкон пайдо намекунад ки аз гиребони рақиб бигирад. инҷо муваффақ мешаваду аммо довар ишора мекунад ки дубора аз марказ идома бидиҳад рақобатро. огоҳӣ қаблтар аз ин барои Кароматулло Ҳакимов буд. ҳоло барои Аҳмад Амон аз урдун огоҳӣ дода мешавад. идома меёбад акнун бозам мубориза барои рохати даври чаҳор якниҳоиро ба даст овардан. ва кӯшиши бисёр зебои Кароматулло Ҳакимов. ӯ дар даври якниҳоӣ низ даст боло мешавад ва акнун иштирокчии даври чаҳор якниҳоии чемпионати ҷаҳон аст. ва паҳлӯ баҳо дода мешавад ин амали ӯ ва ҳоло бояд рақобатро идома бидиҳад паҳлавони тоҷик Кароматулло Ҳакимов. аслан интизор будем ки ҳалол баҳо дода мешавад ин чиз. он лаҳзае ки рақибро
садикит карду ба замин зад Кароматулло Ҳакимов. ба ҳар ҳол пешсафии паҳлавони мо ҷиддитар шуд. на дар ҳақиқат онҷо паҳлӯ будааст ва умуман як қисми бадани паҳлавони урдун яъне паҳлӯи ӯ ба замин зад аввалан. ҳоло имтиёзи бадан ба даст меорад Абдулло Амон Муҳаммад низ. 1 дақиқа 41 сония дигар ҳоло вақт аст. охирин дақиқаи рақобати даври ҳаштакниҳоӣ байни паҳлавони урдунӣ Абдулло ва паҳлавони тоҷик Кароматулло Ҳакимов идома дорад. паҳлавони мо аз гиребони рақиб ҳанӯз мегирад ва кӯшиш мекунад ки сари зуну бинишинад, аммо муваффақ нашуд. рақиби Кароматулло Ҳакимов низ хеле пурқувват ба чашм мерасад. вақт лекам боқӣ мемонад ва Абдулло Амон сахт хаста аст. ва тамом. рақобати даври ҳаштакниҳоӣ байни Абдулло Амон Муҳаммад Миқдод ва Кароматулло Ҳакимов ба поён мерасад ва инҷо паҳлавони мо пирӯз мешаваду ба даври чаҳорякниҳоӣ роҳхат мегирад.